салому алайкум. Ман қарор кардам ки ба Туркия ба сафар баром. Барои ҳамин аэропорти Домодедово ва ба аэропорти Анталия тарки онлайнӣ билет гирифтам. Дар ин видео ман нишон медиҳам ки чӣ хел аэропорт Домодедово яъне Аэросия ба Туркия сафар кунем. барои сафар намудан ба Туркия ягона чизе ки ба шумо лозим аст ин загранпаспорт ва тести COVID-19 яъне PCR тест. дар ин видеое ки дида шудааст дар он ҷо дар бех ҷое ҳаст озмоишгоҳи тест. дар аэропорт ба даст овардани PCR тест, тесте ки дар муддати 24 соат тайёр мешавад, наздики 10,000 рубл аст ва тесте ки дар муддати 90 дақиқа тайёр мешавад 3000 рубл, тесте ки дар муддати 50 дақиқа яъне ба таври фаврӣ ин 4000 рублро ташкил медиҳад. дар билет номер рейс нависта шудааст ва ин номер бошад дар платформаҳо мебарояд ва дар он ҷо маълум мешавад ки кадом вақт регистратсияи шумо оғоз мешавад. баъд мувофиқи ҳамон вақт рафта аз регистратсия мегузаред, яъне пасадашни талон ба шумо медиҳанд. чӣ кар ки гуфтем пасадашни талонро ки гирифтед дар он ҷо рақам ҳаст мувофиқи ҳамон вақташон. баъде ки аз паспортни контрол яъне аз гумрук гузаштед, шумо ба мувофиқи ҳамон платформа бо ҳарфҳои нишон дода шудааст ба ҳамон самт ҳаракат мекунед, ба ҳамон дарича меравед. баъд ба зал аждан мегузаред. дар зал аждане бошад бисёр 15 ё 20 дақиқа ҳамагӣ мунтазир мешавад. баъд аз он бошад парвоз оғоз мешавад, яъне ба тайёра нишаста парвоз менамоед. парвоз ба Анталия муддати 5.5 соатро дар бар мегирад. чӣ хел ки дида шудаед аллакай 5.5 соат гузашт, мо ба Анталия аллакай фуруд омадем. дар муддати 5.5 соат бо ҳамин мо аллакай дар Анталия ҳастем. салому алайкум ба ҳамагӣ. хулас имрӯз ба Анталия сафар кардем. ҳозир дар Анталия ҳастем. соат 2:30 шав омадем аз аэропорти Домодедово бо рӯбо. дар инҷа рӯи ҳамаи аэропорта ҳамаи чиз ҳаст, ҷои шишта хӯрданам, кафеу бургеру ҳамаш ҳаст. хулас Анталия наст, шаҳр наст. худоро шукр ирӯз насиб када ҳамин рӯз омадем акад. ин айни ҳол саҳархӯрӣ кесем. насиб када бошад соати 6 тарафи Истанбул рахӣ мешем.